ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумост Olami-Xonaҳо. Хонаи навбатии мо қарор дорад дар наздикии меҳмонхонаи Hilton. Се ҳуҷрага буда 91 метри квадратиро дар бар мегирад. Дар бинои 25-ошёна ҷойгир аст, ки хонаи мо дар 16 ошёна иборат аст. Тирезаҳояш тарафи роҳ аст. Хона аз ду ҳаммом иборат буда, ду хонаи хоби бароҳатро дорост. Нархи хона 1 миллиону 285 ҳазор сомонӣ мебошад. Хона бо тамоми лавозимоташ фурӯхта мешавад ва ногуфта намонад, кадом нафаре ки хонаро то 31 январи ҳамин сол харидорӣ мекунад, аз тарафи соҳибмулк як телефони iPhone 16 тухфа карда мешавад. Барои маълумоти бештар ба соҳибмулк занг занед 985 20 75 20.